салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамат бахайру шодӣ боша. рӯзи 22 ҷоизасупорӣ блогери сол мешавад. дӯстони азиз, ман ҳозир як такта дар ин тараф мемонам, таблоро ки чӣ хел меброяд шумо бибинед. ва ҳамин силкае ки дар комментария закрепит кардаган медроен дурнуш ҳама блогерҳо ҳастанд, нафарое мехоҳанд ки дар мо овоз битан маҳрамат лайфстайл да медроен мои уҷада вайн ҳастай, омӯзгор ҳастай, панду насиҳат ҳастай, ҳама нот блогерҳо ҳастанд, нафароне ки дар касе ки мухлис ҳастанд ҳамуда маҳрамат даромада овоз битан бародарои азиз ва овозтии ҳар яке шумо пешравии мо мешавад. ва албатта ки ҷоизасупорӣ беҳтарин ҷоизасупорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. нафароне ки ҷои аввал мегиранд, албатта ки ман медонам ки дар ин ҷоизасупорӣ ҳар як нафароне ҳастанд, албатта ки арзандан ва мобайни ҳам арзандаҳо бо мо кӯшиш мекунем ки бозам арзандатар бошем, дар оянда дар хизмати халқу дар хизмати ватану парчамбардори миллат бошем. мо ин қадар подписчику ин қадар дурӯзия мегӯем, ин қадар барои чӣ ҷамъ кардем? Барои ҳам ҷамъ кардем ки якҷоя шуда, як мош шуда коре ки намешидани мо ҳамон корро бикунем. худо рӯз накуна ҳама вақт ҳам хел якҷоя бошем, хирсандӣ боша, ханда боша. ягон рӯзи мушкилиро ба ягон нафари мо нишон надиҳад худованд. ҳама вақт ҳам хел хандида бигардем, хирсанд бошем. худои хирсандӣ бидиҳад. чӣ гуфтем бародарои азиз? ҳам хел сарҷам бошем. ва бозам мегӯям ки овозтии ройгонай медрои фақат ҳамунҷа мебинӣ лайфстайлда ки бидрои ҳамунҷада мо ҳастем. лайфстайл яъне зиндагӣ, лайф зиндагӣ мешавад, стайлиш якам хиёл мекунем ки ҳамин зиндагии худмда, зиндагии худма ба худмо нишон медиҳем, ҳам хеле мешавад. ва унҷада чӣ тавре гуфтам, дигар блогерҳо ҳастанд. маҳрамат нафароне ки мехоҳанд овоз битиҳанд, маҳрамат бидроянд. силкаша дар комментария закрепит мекунам. маҳрамат бидроен, овоз битем, блогери дӯст медоштагии худтона. ҳама блогерҳо да бурдборӣ мехоҳам, пешравӣ мехоҳам. худованди бузург дар куҷое бошанд, сарбаланду хонобод бошанд ва миллати тоҷик дар куҷое бошенда бошед. худованд ёру мададгортон.